Сарвари Давлат дар паёми солонаи худ ба мақоми олии қонунгузории кишвар дар масъалаи оилаҳои ҷавон суханронӣ намуда, пеш аз бастани ақди никоҳ ва шурӯъ кардан ба зиндагии мустақилу дар айни замон пурмасъул гузаштан аз ташхиси тиббӣ ва машварат бо мутахассисонро ҳатмӣ арзёбӣ намуданд. Зеро аксаран сабаби пошхӯрдани оилаҳо дар он аст ки бисёре аз падару модарон фарзандонро бе муоинаи пешакии тиббӣ хонадор карда вазъи саломатии онҳоро ба эътибор намегиранд. Аз ин рӯ ҷавононро лозим меояд ки пеш аз хонадор шудан дар баробари он ки аз муоинаи тиббӣ мегузаранд ба зиндагии мустақилона омода бошанд ва ҳаёти оилавиро бо дар назардошти паҳлӯҳои васеъи он идора карда тавонанд. Гузашта аз ин феълан дар мамлакат шумораи никоҳи хешутаборӣ нисбат ба солҳои қаблӣ ба маратиб зиёд шудааст ки ин ҳолат боиси нигаронӣ аст. Зеро аксарияти кӯдаконе ки бо нуқси модарзодӣ ба дунё меоянд ё аз оилаҳоеанд ки падару модари онҳо пайванди хешутаборӣ доранд ё гирифтори нашъамандӣ мебошанд. Ба дунё омадани насли маъюб на танҳо барои оила мушкилӣ меорад, гузашта аз ин проблемаи ҷиддии иҷтимоӣ низ мебошад, зеро бешубҳа он метавонад ба раванди рушди босуботи миллат низ таъсири манфӣ расонад. Вобаста ба ин, таҳлилҳо нишон медиҳанд ки имрӯз дар қаламрави кишвар қариб 13 000 нафар кӯдакону наврасони маъюби то 18 сола аз ҷониби давлат нигоҳубин карда мешаванд. Тавре ки аз паёми ҷаноби олии муҳтарам Эмомалии Раҳмон бармеояд, соли 2015-ро соли оила эълон карданд. Ин бисёр хуб мешавад, чунки проблемаҳое ҳаст ки бояд ин проблемаҳо на ин ки як муассисаҳои тиббӣ, бояд тамоми ҷомеа барои амалӣ намудани ин сиёсат омода бошад. Аз таҷрибаи кор гуфта метавонам ки бисёр вақт никоҳи хештаворӣ бо маҷбурӣ аз тарафи падару модар мешавад ва писар фарзандро маҷбур мекунад ки хештавори духтарро гирад. Лекин ин оқибати хуб надорад, барое ки таҷрибаи кор боз нишон медиҳад ки дар байни агар никоҳи хештаворӣ бошад, агар бисёр вақт исқоти ҳамли худ аз худ мешавад. Бисёр вақт мешавад ки кӯдакҳо бо нуқсон таваллуд мешаванд. Мешавад он ки тифли мурда таваллуд мешавад. Мисол таҷрибаи корим нишон медиҳад ки аз 5 фарзанд вақте ки зану шавҳар хештавор бошад, як фарзанд таваллуд шуд, 4 таи дигарашро зан бо муҳлат таваллуд кардан, яки афсӯски мурда таваллуд шуданд ва як фарзанди онҳо нуқсон карди таваллудшудагӣ ва ҳозир маъюб мебошад. бемории масунияти норасоии бадан бемории шадид буда, имрӯз яке аз сарчашмаҳои асосии хатар ба ҳаёт ва саломатии инсон дар сайёра гаштааст. Гирифторони он дар кишвар имрӯз беш аз 6500 нафарро ташкил медиҳанд ки чунин вазъ боиси ташвиши ҷиддии ҳукумати мамлакат ва аҳли ҷомеа мебошад. Изҳор дошт президенти мамлакат Эмомалӣ Раҳмон дар паёми солонаи худ ба Маҷлиси олии мамлакат. мо ба муносибати соли 2015 ки ин солро соли оила эълон намудаанд, аз тарафи марказ як нақшае омода шудааст ки ин нақша соли ҷорӣ амалӣ карда мешавад. айни замон аз тарафи мутахассисони соҳа барномаи беҳтарсозии некоаҳволии солимии аҳолӣ репродуктивии занон таҳия шудааст. ба маркази мо оилаҳое ташриф меоранд ки онҳо хештабор мешаванд ва дар онҳо безуриётӣ ва дигар намуди нуқсонҳо дида мешавад. Оила агар солим бошад, дар ин оила беҳбудӣ, пешравиҳо дида мешавад. Ва агар ки дар оила як бемор бошад, ҳамаи оила сарсони саргардон шуда барои табобати ин бемор мешаванд. Маркази миллии солимии репродуктивии шаҳри Душанбе аз ҷумлаи муассисаҳоест ки фаъолияташ дар самти машварат, муоина ва табобати оилаҳои навбунёд ё оилаҳои бунёдмешуда нигаронида шудааст. Ин марказ бо таҷҳизоти замонавӣ муҷаҳҳаз буда, дар дохили ҳуҷраҳои он дар экранҳои телевизор роликҳои гуногун намоиш дода шуданд ки шахсони корафтода то вақте аз ташхис гузаштан бо усулҳои муолиҷавӣ шинос мешаванд ки ин хеле хуб аст. Дар маркази мо ҳамчунин айни замон бо дастгирӣ ва кӯмаки ҷумҳурии Тоҷикистон 8 намуд маводҳои пешгирандаи ҳамл айни замон ройгон дода мешаванд барои занони синни соли қобили таваллуд. Ҳамчунин дар маркази мо айни замон барномаи пешгирии саратони гарданаки бачадон амалӣ шуда истодааст. Ман ҳамчун табиб тавсия доданӣ ҳастам ки ба ҳамаи навхонадорон, ба ҳамаи ҷавононе ки
нав оила барпо мекунанд, аз никоҳи хештаборӣ даст кашанд. Барои чӣ? Барои он ки оқибатҳои нохуш дорад, оқибатҳои хатарзод дорад. Дар кори ҳаррӯзаи мо вомехӯрем ба оилаҳое ки нав издивоҷ кардан аз никоҳи хештаборӣ, ояндаи онҳо ҳастанд ин безурётӣ. аввал дуюм ки агар ки ҳомиладор шаванд, оянда ин кӯдаки носолим ба дунё меоранд, ё ин ки ҳастанд ки кӯдакони онҳо инкишоф намеёбанд ва меафтанд. оқибатҳои ин ба вайроншавии оила оварда мерасонанд ва дар оқибат ин оила аз хештабории худашон ҳам маҳрум мешаванд. Дар таҷрибаи кории худам вохӯрда ҳам ҳастанд оилаҳое ки падару модарашон мехоҳанд ки фарзанди хоҳари худашон ё ин ки бародари худашонро келин кунанд ва инҳо оқибати ин корро фикр намекунанд. бисёр вақт мумкин ки дар давоми насли оянда ҳамин нуқсонҳо фарзандошон ва пайдо нашавад, насли оянда ва пайдо шуданаш мумкин. Мисол, бисёр вақт синдроми даун пайдо шуданаш мумкин, синдроми клагельфелд, синдром даунизма. Ин бемориҳое мебошанд ки кӯдак маъюб мешавад то охири умраша. Яке аз онҳо мисол синдром даун ин беморӣ мебошад ки бемории рӯҳӣ мешавад, кӯдакҳо камақл таваллуд мешаванд ва ДЦП пайдо мешавад, детский церебральный параличи ки мисол кӯдакҳо то охири умрашон маъюб мешаванд ва ба падару модарам вазбин мешавад, ба кӯдак вазбин мешавад, нигоҳубини он кӯдак вазбин мешавад ва дар оянда ин кӯдак падару модар мисол шуда наметавонад ва оилаи солим албатта ба дунё оварда наметавонад. мутахассисони марказ мегӯянд ки бо вуҷуди талошҳои ҳукумати ҷумҳурӣ, махсусан сарвари давлат дар масъалаи бунёди оилаҳои ҷавон, оилаҳое вомехӯранд ки на фақат аз ташхиси тиббӣ намегузаранд, ҳатто аз он сарпечӣ мекунанд. тамоми талошҳое ки ҳукумати ҷумҳурӣ бо ташаббус ва ибтикори ҳамешагии роҳбари кишвар рӯи кор меорад, баҳри зиндагии шоиста ва рӯзгори босуботи ҳар як сукини тоҷикистон мебошад. аз ин рӯ бо амалҳову кирдорҳои шояни худ пуштибонӣ намудан аз ин сиёсати некбинонаву дурандешона як нав ғамхорӣ ба он ва баҳри расидан ба ҳаёти хушу босаодати худ аст.